ассалому алайкум падарон, модарон, бародарон ва хоҳарони азиз, хуш омадед ба канали Ҳамнаво. Бо шумо ҳастам Али Акбар. дӯстони азиз, наврӯзи ҳамаатон муборак бошад ва айни ҳол дар шаҳри Душанбе наврӯзи оламафрӯзро ҷашн гирифта истодаем. ҳатман лайк монед, падилитса кунед даимотон ки дигарро ҳам бубинанд, хавотир нашаванд. ҳозир ман мехонам дар бораи чия. ба диққати шаҳрвандон, меҳмонон ва сокинони шаҳри Душанбе расонида мешавад ки пас аз анҷоми барномаи фарҳангии карнавали наврӯзӣ ки имрӯз таърихи 25/03/24 дар майдони Истиқлол баргузор мегардад, соати 9:30 10 шаб истифодаи оташфаворра яъне ки салют пешбинӣ гардидааст. вобаста ба ин аз шаҳрвандон хоҳиш карда мешавад ки хавотир нашаванд. салом муҳоҷирони азиз, фикр мекунам ки ҳаматон хубен, тинҷен. агар шумо хоҳиши гузаштани граница дошта бошед аз Москва Қазоқистон, аз Қазоқистон ба Москва, яъне ки ба мошини худаш мия ай ҷои мехостагитон мегиратон, рост сарҳади Қазоқистон мебарад, бо мегардона меёра. бисёриё мега ки мо мерем ёрдамаш мекунем, ёрдам ай граница мегзаронатон. дигаи хеле бугӯи фанди фиреб хеле нестай. барои хотир дӯстони азиз, рақамое ки дар рӯи экран ҳастай бигирен, скриншот кунед, дар телефонотон беста ки сарҳад Қазоқистон ра кишидем, акай хариза занг мезанем бо айнои мо актив, яъне ки скидка дорем. ба ҳамин хотир ба ҳаматон барори кор рои сафед хонем. ташаккур. дӯстони азиз, баъд аз анҷоми карнавали наврӯзӣ салют мезананд ки дар шаҳри Душанбе наздикиҳо давоши хавотир мешавад. барои ҳамин хавотир нашавед, тамошо карда истироҳат кунед. худованд нигаҳбонтон.